Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемунем, нашод реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем. Ин навора дӯстон то охирша тамошо кунед, чуноне ки ана ҳамин бинора ба навор мегирем. Доми 6 ошона, дар ин дом 4 хона ба навор мегирем дӯстон. Ҳар 4 квадратошон ҳар гуна аст. То охирша тамошо кунед, нархошуна гап мезанем, квадратошуна, номерои соҳиб мулка мемунем, занг мезанен, маълумоти пурраро аз соҳиб мулк мегирем дӯстон. Хоб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рудаки, Ленский район, шаҳраки Сомониён, назди ҳукумати ноҳия, поёнтар ҳукумати ноҳия аст дӯстон. Болотар пеши бозори давлати Зафар мешавад, Султони Кабир. Хоб, хонаи фурӯшиҳо 4 хона дар ана ҳамин ҷо қарор дорад. 5-ум, 6-ум ошона. Дар назди бино як падушкаи дига ҳастанд дӯстон. Нафароне ки пурсида будем пешпардохт кунем, хона харем. Дар ин ҷо як тори дига ҳам хеле бино сохта истодаанд. Пешпардохт када дар номерҳои ана ҳамин соҳиб мулк занг мезанем. Ҳамин ҷо пешпардохт када хона мехарем дӯстон. Хоб, хона ана ҳамин аст бино, бинои 6 ошона. Соколи аст дӯстон, 7-ум этаж падвал мешавад. ҳозир дар омада ҳамаашро ба навор мегирем. Об, свет шаҳрӣ аст, магазин, масҷид, 3 мактаб, садик, ҳамааш дӯстон дар мактаби урусӣ, мактаби тоҷикӣ дар назди анамин бино ҳаст. Хоб дӯстон, ана ба 5-ум ошона баромадем. Дар 5-ум ошона 3 то квартираи фурӯшӣ аст. Як тоаш дар 6-ум ошона. 6-ум ошона пентхаус дорад дӯстон. Рафта ба навор мегирем. Хоб, хонаҳо, ҳар 4 хонаҳо ремонт доранд. Коробкаи холе ам дӯстон. Якум хонаш ана ҳамин аст. 70 квадрат. Ростаки аз тарафи даст чап ҷои ванна ҳоҷатхона мешавад. Инҷо ҷои кухни. Анин мактаб рӯпарӯ ҳукумати ноҳиявӣ. Рӯпарӯ мактаб мешавад. Аз ин тараф ҳам мактабам ҳаст дӯстон. Аз пуштам мактаби урусӣ. Садик ҳамчунин ҳамаш ҳаст. хоб, ростаки калидор мешавад дӯстон. Аз тарафи дасти чап якум хона. дуюмгӣ хона ва сеюмгӣ хона. тирезаҳояш аз пушти бино аст ва аз бари бино. нархи ин хона дӯстон 280 000 сомон. номеро дар поёни экран. ба дигар хонаҳо меравем, ба навор мегирем дӯстон. ин хонаи дигараш дӯстон. аз тарафи лестница баромадем, тарафи дасти чаптон мехӯрем. 87 квадрата, 3 хонага. хоб, дар ин ҷо як ҷои ҳоҷатхона, ҷои ванна, тарафи калидор мешавад дӯстон. ростаки аз дар дар омадем, аз ин тараф ба навор мегирем. якум хона. ин ҷои кухни аст дӯстон. дуюмгӣ хона ва сеюмгӣ хона. хонаи калон каломат 87 квадрат аст дӯстон. монтажош гузарондагиан. симаш то анамин пеши дандар гузарондагия монтажо. 87 квадраташ дӯстон, 350 000 сомон. номеро дар таги экран.
хуб сеюмги хона дар панҷум ошона ростакӣ мешавад. айни ҳол дар надорад, дарашро часпонда медиҳанд. ростак як калидори дуроз мешавад. ин 55 квадрата аст дӯстон. духонага, ду то се хонагаро ба навор гирифтем. ин духонага аст 55 квадрата. аз тарафи дасти рост ҷои ҳоҷатхона мешавад, ҷои душевой, якум хона, дуюм хона. ростаки ҷои кухня дӯстон. дар омадем. С тарафи дасти рост ҳоҷатхона, душевой, як хона, ду хона ва сеюм кухня аст. 55 квадрат аст. нархаш 225 000 сомон. боз муомила дорад дӯстон хонаҳо. номерҳо дар таги экран. панҷум ошонада як бурда такрор мекунем. як хона се хонага аст, якум хона се хонага, дуюм хона се хонага, сеюм хона ду хонага. дар шашум ошона чорум хона ду хонага аст. хоб мебароем ба шашум. шашум гуфтем ки пентхаус дорад дӯстон. ана ҳамин хона аст. инҷо 50 квадрата аст дӯстон. якум хона ростаки аз тарафи даст чап. инҷо бошад санузел якҷо, калидор. ана ин дуюм хона аст дӯстон. дар инҷо як пентхаус гуфтем ки дорад. гирд ба гирди ана ҳамин тризахӯяш дӯстон. инҷо ба навор мегирем. хоб роҳи пентхауса бигем дӯстон. ростаки кухня мешавад. инҷо ҷои калидор омадем. ана инҷо метонем ки мақсад кухня аст. як дарбича кунен. инҷо кухня тайёр карда дар пентхаус шинед. ростаки дар мекунед. панҷо квадраташ дӯстон 200 000 сомон аст. нархҳои дастрас муомила дорад дӯстон. техпаспортҳояшон тайёр, дом ҳамаш техпаспорт дорад. дар ин бино уже зиндагӣ мекунанд ҳамсояҳо. хоб дӯстон, як бор дига такрор мекунем. ноҳияи рӯдаки Ленский район, шаҳраки Сомониён, назди ҳукумати ноҳия. дар пеши ин бино мактаб, ду мактаби тоҷикӣ ва урусӣ ва садик, мағоза, ҳама чизаш ҳаст. дом техпаспорт дорад. хонаҳои фурӯшӣ дар панҷум, шашум ошона қарор дорад. дом 6 ошона, соколни 7 этаж дар подвал бигем сокол аст дӯстон. сехонага 70 квадраташ 280 000 сомон. сехонага 87 квадраташ 350 000 сомон. духонага квадрати 55, ана ҳамин буд 225 000 сомон. шашум ошона 200 000 сомон. духонага квадрати 50. пентхаус. хоб номерҳо барои тамос 988 33 44 50. ватсап дар ана ҳамин номер занг мезанед дӯстон. маълумоти пурраи ин хонаҳоро медиҳанд. баъзе хонаҳо монтаж кардагианд дӯстон. дарҳоё часпондагианд. ҳамин як хона дараш ки мечаспонанд медиҳанд дӯстон. хоб нашод гуфтем ки хонаи катлаван, нафароне ки пурсида будем пешпардохт хона. ана дӯстон рӯ парӯи ана ҳамин бино як катлаван сохта истоданд. пешпардохт мекунед. дар ана ҳамин номерҳо занг занед, маълумотшо метиҳад.
خب در کانال ابونا میشیم، لایک میمونیم. خدا نگهبانتون. در نمرهای پایین بوده واتساپ مون مراجعه میکنه، حتما برای رکلام کمک میرسونیم.